انور وای خدای من چلسی مسلیمه بخشش помнак ки хона чарти думам та паридим рафтум поён илтимос бинима бухор биним хордист албатта ҷон албатта ҳамхе аҳа сок темада сок басай ман тара дӯст медорам марам тара дӯст медорам анвар яъне мегумша бахшиш Кэтрин челси анвар ман нафаҳмидам чӣ гапе ҷа ҳеҷ гап нест ягон гап нашудай просто медони дӯсти беҳтаринам мехоҳам қатъи арӯсам шинос шава ман челси ман кэтрин ҳай шиносоӣ шудам манам анварҷон вой худои ман ба ту чӣ шуд анварҷон лексус салом ба ту чӣ шуд як ҳодисача мебахшен киян шумо чӣ хел ман ки ман арӯзшавандаш мешавам чӣ шуд чӣ гап куҷот ҳаракат куҷот ҳамаҷон дардад омад ҳамаҷон дардам илтимос кам гап занед вообще гап назанед илтимос духтур гуфтага ки овози зиёда ҳама ҷо дарман мешава ҳей лекси метавонӣ барои ман камтарак шир бирезӣ ай холодильник майли илтимос да раҳмат ин ранги хоҳарчамай духтари амакимай хайлате асалҷон ман ту ҳамин ҷаба асалҷон ман тара чанд бор гуфтам дига мара нагӯй хеле гапои ширини пирини асалча масалча бас ки чӣ асалча дига мара нагӯ анвар нима bo'ldi сюзан чӣ гап чӣ хеле даиҷа чӣ кумеки даиҷа ман просто мехоҳам қатъи шавҳар шавам дарсора меги ай ҳафтаи дига сар мекунем дарсора майли ман дарс парс нагуфтестам чӣ хел дарсо ай ҳафтаи дига майли ман нафаҳмидам чӣ хел дарсора гуфтести асал анвар вой худои ман худозад ишкай бо даниела оча чӣ кор мекунӣ иҷа очашм дай бахшиш илтимос бестен чӣ гап иҷа тез заку гап зан чӣ гап иҷа медоне мо ҳозир хоб дидистем мо ҳамамо ҳозир дар як хоби калон даем хандавара хоб мо ҳамамо ҳозир дар ин як хобда иштирок кардастем агар гап назанем мо духтури ҳақиқиро фарёд мекунем духтур ҷаноби ҷибавӣ навистагия раҳмат анвар грейси боиш кишидаки бой хонам духтури грейс анварчик ин ҳама духтаро киян анвар киян ин ҳама одамо хеле одамои важни ҷамъ шудагия медонен оила дӯст хештабор фаҳмидастен маълумае ку ва як нафари хело ҳам важни кия ёдам бебасш кунен медонен ку кира ман дар назар дорам гап зан ки ин ман чӣ ту духтари амакӣ чӣ амакӣ кӣ гуфти гапа ту духтари амакӣ ши и дӯсти наздик шай не ту дӯсти наздик ши ман арӯсуш маем бачо ҳамҷашда дил томада бисӯзам ҷанги духтарома период накунам асал вой худои ман анварҷон куҷо шуд хуш омадин имрӯз ҳавои хуб лекин чишмои та ҳаводам хубтаракай анвар сара